салом дӯстон, як бозӣ дар мусобиқаи байналмилалиам метавонад даstaро соҳиби ҷоиза бигардонад. Ман дар бораи Тоҷикистон ҳарф мезанам. Тими миллии мо дар мусобиқаи ҷоми Мердека иштирок кард ва тавонист ҷомро болои сар бардорад. Бозигарони асосӣ мисли Рустам Ятимов, Алишер Ҷалилов, Эҳсони Паншанбе, Шервони Мабадшоев, Табризи Давлатмир, Ахтам Назаров дар ин рақобат набуданд. Истиқлол бозигарони худро барои омодагии беҳтар бар Лигаи Қаҳрамонҳо ба сафи منتخب جواب نداد. نمیدانم این درست است یا اینکه نه، اما انیق از نگاه نتیجه یک بازی فایده کرد. به این بازیگران هم غلبه کرده میشده است. نه تنها غلبه بلکه غلبه در نتیجه بازی خوب و غلبه باورناک با مثل دسته قوی. فکر دارم قسم بیشتر شما بازی رو تماشا کردید و با اندیشه من راضی میشوید. این یکی از بازی‌های بهترین تیم ملی ما زیر رهبری پیوتر شگرد بود و من میخواهم بسیارتر در باره همین گپ زنم. لایک قیمت بای خود رو گذارید. خبرهای دیگر هم هست که باید در هر یک مخلص فوتبال از آن آگاه باشد. دوستان، тамошои бозии мунтахабҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. акнун каме маълумот ба онҳое ки бозиро тамошо накарданд. аз оғози бозӣ мо 4-3 бозӣ кардем, дар дифоъ 4-4-2 буд. малайзиягиҳо беш аз 50 000 мухлис ба тарафдорияшон омаданд. тӯбро аз оғоз идора карданд, вале пасон идораи тӯб ҳам ба бозигарони мо гузашт. аввалин имконияти голзанӣ барои мо пайдо шуд. алишер шукуров ки аввалин бор ба мунтахаби асосӣ даъват шуд, зарбаро рост ба дасти дарвозабон зад. баъдан ҳуҷумҳо ба тарафи дарвозаи ҳардуи тим буданд. пасон як ҳамла дар дақиқаи 44 бо гол анҷом ёфт. Рустам Соиров аз паси анҷом додаи Алишер Шукуров ҳисобро кушод. ӯ аз дифоъгарони рақиб хеле олӣ гузашт. дар нимаи дуввум мо барои нигоҳ доштани ҳисоб бозӣ кардем. иқрор мешавем ки ҳамоҳои рақиб хеле хавфнок буданд ва ҳадди аққал сетои он метавонистанд гол шаванд. вале голи навбатӣ расо пас аз 44 дақиқаи голи якум омад. дар дақиқаи 88 дастаи мо тавонист як голи дигарро ба сама расонад. Шаҳром Самиев боз як ҷавони дигари бо маҳорат ҳисобро 2-0 кард. ҷоми Мердека аз они Тоҷикистон шуд. дар бораи тими мунтахаб ҳамаи мо бо як садо мегуфтем ки мардак, бозигарони дигар ғайр аз Алишеру Эҳсон Мончерам ҳастанд. онҳоро даъват кун, имконият де, ҳадди аққал дар чунин бозиҳо. худи шегирд ин корро накард, вале вазъияти ба амал омада ӯро маҷбур намуд ки бозигарони навро даъват кунад. ӯ пеш аз бозӣ ишора кард ки агар мо ғалаба кунем, ин сенсатсия хоҳад буд, вале пирӯзии мо ба сенсатсия монанд набуд. ба ҳар сурат малайзия як дастаи миёнаҳол аст ки дар рейтинг ҳам аз пас мебошад. шегирд ба ин хотир инро гуфт ки бозигарони асосии тими миллии мо дар ин рақобат набуданд. ба қавле каме худро страховка кард. ғалабаомон мисли як пирӯзии қаторӣ ва ҳамешагӣ буд. дар финали дуввум паёпай малайзияро шикаст додем. соли гузашта ҷоми подшоҳӣ ва имсол Мердека. аз ин рақобат метавон хулосаи асосиро баровард ки бе онҳое ки шегирд ва баъзеҳо тими мунтахабро тасаввур намекунанд, бозӣ карда мешавад ва ин натиҷа медиҳад ки аз ҳама муҳим ҳамин аст. ҳеҷ кас аз осмон наомада аст, ҳама заминием. дигаронро намедонам. Рустам Соиров минбаъд бояд ҳарчи бештар ба майдон ояд. ҳолатҳои ба амал омада дар шарқи наздик ва низои калони ҳамосу Изроил ба футбол ҳам таъсири худро расонд. чанд бозингар барои андешаҳои худ ҷазо ва суханҳои қабеҳ шуниданд. аз ҷумла Карим Бензимаро барои тарафдориаш аз Фаластин танқид карданд. собиқ бозингари Реал Мадрид ва дурандаи тӯби тилло дар саҳифаи иҷтимоии худ чунин навишт: мо барои сокинони Газа дуогӯ ҳастем. онҳо маротибаи чандум ба зулм гирифтор ҳастанд. зулме ки на ба кӯдакон ва на ба занҳо раҳме надорад. ин гуфтаҳои Карим дар доираҳои гуногун фикру ақидаҳои зиёдро ба вуҷуд овард. аз ҷумла собиқ дарвозабон ва легендаи Малёрка Дуду Авад ки қаблан дарвозабони мунтахаби Изроил буд, Каримро ҳақоратҳои қабеҳ кард ва инро ба 5 забон навишт: иврит, фаронсавӣ, англисӣ, арабӣ ва испанӣ. гузашта аз ин дар фаронсаам рӯзноманигори бо номи Даниэл Риола аз ин суханҳои Карим розӣ нест. Риола ишора кард ки ба Бензима муқаддасоти Фаронса аҳамияте надоранд. ӯ аллакай як тарафро интихоб кардааст. Бензима фақат фикри як ҷонибро мекунад, ҷониби дигар гӯё қурбониҳо надорад.
чанд бозигари дигар ҳам андешаашонро баён карданд ки баъдан барзарарашон шуд. Мисол футболбози Бавария Мазравӣ дар саҳифаҳояш видеоро бо дастгирии Фаластин нашр сохт. Дар Олмон даъват доранд ки ин бозингарро аз Бавария ронанд. Масъалаи Мазравӣ то ҳол рӯшан нест, аммо як бозингар дақиқан барои дастгирии Фаластин аз дастааш ҷавоб дода шуд. Ин бозингари клуби Майнц Анвар Алгазӣ мебошад. Майнц расман хабар дод ки бо ин бозингар шартномаро қатъ кард. Юсуф Атал боз як футболбози дигар дар интернет навишт ки пайғамбар барои ҷуҳудон рӯзи сиёҳро ваъда карда буд. Баъди ин суханҳо ҳатто раиси шаҳр ҳам аз ӯ талаб кард ки узр пурсад. Атал видеоро кур кард ва узр пурсид. Ҷамол Мусиала имконият дорад ки карьерашро берун аз Олмон идома диҳад. Айни замон дастаҳои зиёди номдор ба ин бозингар таваҷҷӯҳ доранд, вале байни онҳо ду даста мақоми хос доранд. Якумин Ливерпул ва дуввум Реал Мадрид мебошад. Ҳардуи даста ба ниҳоятгари ҷавон таваҷҷӯҳи бузург дорад. Қарордоди Мусиала бо Бавария то соли 2026 муҳлат дорад. Мюнхенҳо дар охири мавсими гузашта бо ин футболбози ҷавон қарордодро тамдид мекарданд. Дар охири мавсими гузашта гуфтушудҳо оғоз шуданд. Он вақт директори варзишии Бавария Ҳасан Салихамиҷич бо намояндаҳои Мусиала вохӯрда дар мавриди шартномаи нав суҳбатро сар карданд, аммо баъдан Салихамиҷичро аз вазифа ронданд ва гуфтушудҳо қатъ гаштанд. Скаутони Ливерпул ва Реал аз он замон ҳамеша дар бозии Мусиала қарор доранд. Айни замон Ҷамол дар дастаи шаҳри Мюнхен 8 миллион дар як сол мегирад. Бавария омодааст ки тибқи қарордоди нав маоши бозингари 20 соларо баланд бардорад. Дар Реал ва Ливерпул ҳам аз 8 миллион ба Мусиала бештар хоҳанд дод. Агар ӯ ба хулосаи рафтан ба кишвари дигар ояд, пас муборизаи англисо ва испанҳо шиддат мегирад. Ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунок шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.